тантанаҳои ҷашни наврӯз дар шаҳри Гулистон бо шукӯҳу шаҳомати хос ҷараён гирифт. Ин ҷашни бостонӣ ки рамзи эҳёи табиат, навшавии зиндагӣ ва оғози соли нави аҷдодӣ мебошад, сокинони шаҳрро ба ҳам оварда фазои идона ва рӯҳбаландиро фароҳам сохт. Дар боғи фарҳанги фароғатии Темурмалики шаҳр барномаҳои рангини фарҳангӣ баргузор гардида, намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва маҳсулоти дастӣ таваҷҷӯҳи зиёдро ҷалб намуд. дастурхони идонаӣ бо анвои таомҳои миллӣ аз ҷумла сумалак, ҳафтсин ва ҳафтшин оро ёфта рамзи фаровонӣ ва баракатро таҷассум намуд. сурудҳои дилнишин ва рақсҳои зебои иштирокчиёни ҷашни наврӯзи байналмилал хотири ҳозиринро шод гардонид. садои карнаю сурнаи фазоро пур карда ҳар гӯшаи шаҳрро ба як саҳнаи идона табдил дод. ما ساکنان شرفمند شهر گلستان افتخار از آن میکنیم که در فضای صلح و آرامی با یک شکوه و شهامت خاصه با شرافت اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جشن نوروز عالم افروز را در عرفه 35 سالگی استقلالیت دولت جمهوری تاجیکستان تجلیل نموده ایستادیم. جشن نوروز به همگان مبارک باشد. هر روزتان نوروز باد، نوروزتان فیروز باد. ҳамзамон кӯдакон бо чеҳраҳои пур аз ханда дар бозиҳои миллӣ иштирок дошта, ҷавонон бо эҳсоси ватандӯстӣ ва ифтихор аз фарҳанги миллӣ дар чорабиниҳо саҳм гузоштанд. ин ҳама нишон медиҳад ки наврӯз на танҳо як ҷашн, балки пайвандгари дилҳо ва муаррифгари арзишҳои миллии тоҷикон мебошад. ما ساکنان شهرک کانسای به مناسبت جشن نوروز دسترخوان ایدانه خود را باز کرده ایم و در دسترخوان ایدانه خود طعم‌های ملی هفشین مانده ایم و ما از تاجیک بودن خود فخر میکنیم. наврӯз ки решаҳои он ба умқи таърих мерасад, рамзи эҳёи табиат, оғози зиндагии нав, покиву созандагӣ ва ҳамзистии осоиштагӣ мебошад. бо фарорасидани фасли баҳор табиат ҷомеи сабзу бабар карда инсонҳоро ба меҳру муҳаббат, некӣ ва амалҳои созанда даъват менамояд. аз ҳамин лиҳоз наврӯз на танҳо як ҷашни мавсимӣ, балки мактаби бузурги ахлоқ ва фарҳанг ба шумор меравад. امروزها در سراسری جمهوری عزیزمان تاجیکستان جشن نوروز جشن گرفته شده ایستاده است. چون انانه هر سال سنه 21 ما نوروز را جشن میگیریم. خرد و کلان ما بسیار ممنونیم که این جشن زیبا با آمدی بهار فرا میرسد. هر روزتان نوروز باد، نوروزتان فیروز باد. дар қисмати расмии чорабинӣ аз ҷониби раиси шаҳри Гулистон, намояндаи ҳукумати ҷумҳурӣ ва муовини раиси вилояти Суғд қайд гардид ки бо талошҳои пайгиронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҷонибдории ҷомеаи ҷаҳонӣ ҷашни наврӯз ба мақоми байналмилалӣ сазовор гардида, имрӯз ҳамчун яке аз муҳимтарин ҷашнҳои фарҳангии башарият эътироф шудааст. ин дастоварди бузург на танҳо мояи ифтихори мардуми тоҷик, балки нишонии он аст ки фарҳангу тамаддуни кӯҳанбунёди тоҷикон дорои арзишҳои умумибашарӣ буда метавонад дар таҳкими сулҳудӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ миёни халқҳои ҷаҳон нақши муассир гузорад. тантанаҳои наврӯз дар шаҳри Гулистон бо ҳамин рӯҳи илҳом идома дошта, ба ҳар як сокин ва меҳмон ҳисси шодмонӣ, умед ва боварӣ ба фардои дурахшон бахшид. Масланом Ҳидилозода, Азанҷон Шарипов, Ахбор. ҷашни зебоят наврӯзро бесаброна интизорӣ мекашем.